соат бахши як нигора аст. дар бахши навбатӣ мо дар осорхонаи миллӣ қарор дорем. ин навбат бошад нигораеро интихоб намудем ки он амсилаи аспи хатлонӣ мебошад. ҳоло мутахассисон ба мо маълумоти пурра хоҳанд дод. бо мо бимонед. асппарварӣ дар хатлон аз замонҳои бостонӣ маълум буда, дар ин хусус ишораҳои сайёҳон, таърихнависон ва шоирону нависандагон шаҳодат медиҳад. адиб ва сайёҳи эронинажоди араб ибни ҳурдодбеҳ дар асараш китобулмасолик валмамолик қиссаву ривоятҳои шунида ва хондаашро ингоштааст. искандари мақдунӣ барои худ онҷо аспе интихоб мекунад. гулшанӣ шоир, муаррих ва ҷуғрофидони тоҷик дар асараш таърихи ҳумоюн дар бораи яссониҳои хатлонӣ сухан гуфтааст. ва бояд гуфт ки дар хатлонзамин асппарварӣ аспҳои тездаву яъне фарбеҳ парвариш карда мешуданд ва инчунин ба бозорҳои ҷаҳон ба савдо бароварда мешуданд. ва ҳатто аспҳои хатлонӣ дар эҷодиёти шоирону нависандагон низ хеле хуб дарҷ гардидааст. бахусус низоми ганҷавӣ, яке аз шоирони асри 12 халқи тоҷик, дар эҷодиёти худ доир ба аспҳои хатлонӣ шеъре низ гуфтааст ки ӯ чунин мегӯяд: сикандар ки бар хинки хатлӣ нишаст, ки чун бод бархосту чун барқ ҷаст. мадҳу санои аспҳои хатлонӣ дар эҷодиёти низомии ганҷавӣ низ дучор меояд. аз асарҳои таърихӣ бармеояд ки тоҷирон аспҳои хатлониро ба фурӯш ба кишварҳои дигар мебурданд ва онҳо дар бозорҳои ҷаҳонӣ нархи гарон доштааст. аспҳои хатлонӣ зимистон дар ноҳияҳои Данғара ва тобистон дар Терай ва Ховалинг парвариш меёфтаанд. топонимика номи маҳалҳои минтақаи Кӯлоб, Ховалингу Балҷувон номҳои марбут ба асп чун Адири Аспон, Аспиёни Миёна, Аспиёни Поён ва ғайра дорад, ки далели дар гузашта ривоҷ доштани асппарварӣ дар ин мавзеъ мебошад.